Я бародар гуфт, барои бачам арзона камера ки ина Honor, нархиш 350 сомон Honor. Инаиш Samsung Galaxy J2 250 сомон, Galaxy J2 250 сомон. Инаиш Redmi Note 5, Redmi Note 5, нархш, бародар, 450 сомон, Redmi Note 5 450 сомон. Не асе майдаак хушрӯа кайна чӣ хеле десен, телефон бениҳоят зурай, мақсад майдаакай зурайда, мақсад телефон Россия майдай зурай, нархаш 450 сомон, асе 450, Redmi 450, инаи J2 250, инаи Honor 300. Ина бародаро, я бародар гуфт, барои бачам, мақсад ай Москва занг зад, барои бачам гуфт, барои имо гап задан гуфт. Ина бародар, лайк биза, видеои нав нав мекунем. Шумо намия ай мардум Тикток, бародаро, бениҳоят миннатдорам, ки дастгирӣ мекунед ҳаматон да, бародар, раҳмати калон. Ман шуморо чӣ гуфтам, бародар? Дар Ютуб Телефон Тиҷеб за, Ютуб дар, бародаро, канал дорум дар Ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ Телефон Тиҷеб. Бародари, айфон овардагим, айфон рехтаги, фаровон айфон. Ина магазин акай сепон айфон овардаги, 30 тайга айфон мондаги. Ина марҳамат, тамошо кунед, любой хе телефона дорум. Наиш Samsung Galaxy S22 Ultra, нархиш 1500 сомон, димсортай сохтои зуша барои войма чӣ хеле. Ина S22 оригиналш 8000, ина S23 дорем, S23 8000 сомон, S23 7000 сомон, и димсортай 1500. Ина бародаро, тамошо кунед, ай мардум Тикток, бародаро, бениҳоят миннатдорам, ки дастгирӣ мекунем, худовар раҳмати калон. Ина Redmi 12 дорем, 2300 сима дорем. Ина Redmi 12 пачка 2300 сим. Шумо телефон биёрем, болои шутум кунед, хеле ҳам мешава. Бағдори Тикток, ман шумо чӣ гуфтани? Тикток сум қатъия, дар Ютуб Телефон Тиҷа, дар Ютуб дарам канал дорум, дар Ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ Телефон Тиҷа. Номерои ман 907 89 18 18. Бародаро, кадом алиши кадане телефони задагӣ, мақсад экран шикастагӣ, вайронро биёрен, ман қабул мекунам, болои шутум кунед, телефони пачка пачка мекунам. Бародаро, марҳамат, гапфани худо бошед.